сабаб дар чист, ки лундаи картошкаи ҷӯшонидашуда қовш мехӯраду картошкаи хом не? сабаб дар он аст, ки ҳангоми ҷӯшонидани лундаи картошка моддаҳои байниҳуҷайравии он вайрон мешавад ва ин боиси он мегардад, ки картошка ба осонӣ қовш хӯрад. чӣ гуна растаниҳоро растаниҳои дупалла меноманд? растаниҳои гулдореро, ки ҷанини онҳо дорои ду тухмпаллаанд, растаниҳои дупалла меноманд. масалан, зардолу, шафтолу, себ ва ғайраҳо. чӣ гуна растаниҳоро растаниҳои якпалла меноманд? растаниҳоеро, ки ҷанини онҳо танҳо аз як тухмпалла иборат аст, растаниҳои якпалла меноманд. масалан, пиёз, зуфи обӣ ва ғайраҳо. навда чист? пояе, ки дар он муғҷа ва барг инкишоф меёбад, навда номида мешавад. навда аз кадом қисмаҳо иборат аст? ҳар як навда аз поя, буғум ё банд, байни банд, муғҷа ва барг иборат мебошад. банд ё ин ки буғум чист? ҷое ки ба он барг пайваст шудааст, банд ё ин ки буғум номида мешавад. байни банд чист? фосилаи ду банди ба ҳам наздикро байни банд меноманд. фотосинтез чист? ҳодисае бо таъсири нӯр рӯшноӣ аз моддаҳои ғайриорганикӣ ҳосил шудани моддаҳои органикиро фотосинтез меноманд. барои чӣ дар тирамоҳ ранги дарахтон зард мегарданд? сабаб дар он аст, ки дар тирамоҳ хлорофилли барги сабз вайрон мешавад ва барг ранги сабзашро гум карда, рангаш зард мегардад. бордоршавӣ чист? омезиши ду ҳуҷайраи ҷинсӣ, гаметаҳои нарина ва модинаро бордоршавӣ меноманд. бори аввал бордоршавии дучандаро кадом олим кашф кардааст? бордоршавии дучандаро бори аввал дар соли 1898 ботаникируз академик Навашин кашф кардааст.